салом алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. мо шукронаи аллоҳ сазем хубем. дӯстони азиз, ба хӯроки шом тайёр кардам барои кӯдакон, барои худмон. ба гӯшти мурғ, чӣ хеле ки ӯ видеои як-ду видео пештарак тайёр карда будам. Як-ду се комментарий рашид ки ҳичи нафаҳмидем. Барои вай ҳамира ай сар ҳамин хел гап мезанам. Ҷои болош гап зада иста будам, овозо пасу пеш рафта иста буд. Барои мо мумкин бисёр одамо тайёр кардагиянд, мумкин бисёр одамо тайёр кардагӣ нестанд. Ирӯз хостум, ирӯз филеи ма кам буд, барои мо инаи устағондорошам гирифтам. Чӣ кор мекунем? Оби ҷӯшак мегирем. Баъд вақте ки оби ҷӯшака гирифтем, ҳамин гӯштомона дар ҳамин оби ҷӯшак меандозем. фарқ надора об ҷӯшидагия наҷӯшидагия фарқ надора. Меандозем. Вақте ки дохта шидем, баъд ай болош ду рож меандозем. Ду рож барои нами гӯшта ковоки мулоим кардани дурун шавад. Дига барои ягон чиз нестай. И обо мепартоем, бо ира дар болош тухм мезанем, бо тухмам холӣ мекунем. Баъд дар орд ё ки сухарик хеле омехта карда баъд мепаземша дар роған. Ина мехел ки кардем, баъдан дурожаи болош мерезем. Ина мехел ки рӯ ҳама ҷошто пур шава. Ана ира мемонем меиста ним соат зиёд. Меиста, баъдан обшо холӣ мекунему, бо давомшо нишон метиҳем. Занҳо ва духтарҳои азиз, ҳамаи шуморо ба компанияи беҳтарин, компанияи пешрафта Faberlic ба кор даъват мекунам. Кадоме ки мехоҳанд кор кардан, дар номерои болои экран будан нависед. хоҳарҷонмон ҳамроҳи мо тӯли 4 моҳ шидестай кор кардестай, бениҳоят пешравии хуб дора. ё ин ки агар хоҳед ягон маҳсулотро заказ кардан, шумо метавонед дар номерои болои экран буда бинависед. дӯстони азизу меҳрубон, инам хеле шидагии дурожро шунидем. Ма тамоман нарасидамша. Анаку иро мерезонем оша хушро. Баъдан як тухм давлош меандозем. Иҷа давлоша барои мардака гӯшти гӯспанд бирён мекунем, барои ки вай гӯшти мурғро дӯст намедорад. Намехел. Инам хеле тухма андохтум, ина хеле омехта мекунем дар ҳама ҷош. Ма гӯшта намак карда мондагӣ будум. Баъд дар дурожа андохтагим. Баъдан ове ки ҳамин тухм мемона, ира мепартоем. Баъд орд карда бирён мекунемш. дӯстони азиз, инамҷо ма орд гирифтум. Камтарак дар дуруш переправа дохтум. Мо метавонем ҳамин орда дар инҷа андозем. Ма оби тухма равонум, бо қидига обро варда. Мо метавонем дар инҷа будозем ва мо метавонем ки якта бигирем дар ҳамин хеле омехта карда бирён кунем. Ана мехел ҳозир ма якта гирифта дар ин чӣ мекунам, баъд бирён мекунам. Инҷа ё жариш гирифтем, чӣ чӣ мекунем меандозем. Ина қариб ки пухтиянд. Ҳозир ҷа лаҳмоша духтагиянд. Баъди лаҳмо ина ёша дар орд тар карда мондагиянд дар милага. Баъд ёро меандозем. азизу меҳрубон, ина гӯшти мардака тайёр кардем бирён карда. Гӯшти мардака не, гӯшти гӯспанда барои мардак. Сочини хушомада, ина роғанош об шидеста. Баъд ина иша бирён кардам. хрустияши хушрӯ меояд. Бениҳоят хрустияши ҳатман тайёр кунед, пушаймон намешавад. Ва инаи устағондорош бошад, бирён шидестай. Ёро чӣ хеле гуфтам, якум бор кардестам. Ира фақат мекунам. Фақат бирён мекунам ва фақат мудокода тайёр мекунам. ҳатман шумо тайёр кунед. ина мехел тайёр шуд ёшам. бениҳоят хрустияши хушрӯ. ҳатман тайёр кунед, пушаймон намешавед.
اینه میخواه خیلی ужини мо тайёр шуд барои кӯдакҳо барои худмон намехоҳем касе хӯрдаест иштиёи таом ба мо ҳам иштиёи таом дар ин ҷо боша влога ба поён мерасонем то влогҳои оянда дар паноҳи худо бошад худованд нигаҳдори ҳар яки мо шумо бошад хайр